сархати хабарҳо. баҳси сарҳад гуфтугӯи раҳбарони тоҷикистон ва қирғизистон бо миёнаравии Русия. интиқоли беш аз 300 паноҳҷӯи афғон аз Тоҷикистон ба Канада. гирдиҳамои пушти дари Радиои Озодӣ дар шаҳри Бишкек. рӯзатон бахайр бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубед. навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 14 октябр аст. пас аз тақрибан як моҳи задухурди мусаллаҳона дар сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон ки аз ду ҷониб даҳҳо куштаву захмӣ бар ҷой гузошт, Эмомалӣ Раҳмон ва Содир Ҷабборов ҳамроҳи президенти Русия Владимир Путин сари як миз нишастанд, вале ба ҳамдигар даст надоданд. дар ҳоле ки бино ба наворҳои пахшшуда ҳар ду дар алоҳидагӣ бо Путин дастфишорӣ карданд. мулоқот рӯзи 13 октябр дар шаҳри Остона ва паси дарҳои баста ҷараён гирифт. раҳбарони се кишвар барои иштирок дар нишасти кишварҳои Осиё ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Қазоқистон рафтанд. ҷониби Тоҷикистон кӯтоҳ хабар дод ки дар вохӯрии паси дарҳои баста таъину нишонагузории марз бо Қирғизистон баҳс шудааст. сомонаи президент Эмомалӣ Раҳмон навишт, ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки масъалаҳои ба миён омада танҳо бо роҳи сиёсиву дипломатӣ, инчунин тавассути фаъолгардонии кори гурӯҳҳои ҳукуматӣ ва коршиносон оид ба делимитатсия ва демаркатсия ҳал карда шавад. ҷузъиёт дастрас нест. маълум нест тарафҳо дар вохӯрӣ дар бораи ҷанҷолҳои марзӣ чӣ радду бадале карданд. сомонаи раиси ҷумҳури Қирғизистон иттилоъ дод ки дар мулоқот мавзӯи сарҳад бо Тоҷикистон баррасӣ шуд. бино ба иттилои хабаргузориҳо, нишасти сеҷониба бо хости раиси ҷумҳури Русия баргузор шудааст. Москав қаблан омодагии худро барои кӯмак ба ҳалли масоили марзии Тоҷикистону Қирғизистон изҳор дошта буд. бештар аз 300 паноҳҷӯи афғон бо парвози вижа аз Тоҷикистон ба Канада мунтақил шуда. интиқоли паноҳҷӯёни афғон аз Тоҷикистон ба кишварҳои ғарбӣ идома дорад. Шон Фрайзер, вазири муҳоҷирати Канада, дар саҳифаи твиттерии худ навиштааст ки теъдоди афғонҳое ки то кунун ба Канада расидан 21700 нафарро ташкил медиҳад. қаблан Канада эълон карда буд ки то 40000 афғони паноҳандаро мепазирад. ин дар ҳолест ки расонаҳои дигар хабар доданд Канада дархости паноҳандагии як ҳомии ҳуқуқи машҳури занонро рад кардааст. сабаби рад шудани паноҳандагии Фарзона Одил иштибоҳ дар ҳуҷҷатгузорӣ гуфта шудааст. ин аз ҳазораҳои Афғонистон аст ки солҳои зиёд барои ҳуқуқи занон дар Афғонистон мубориза бурдааст. дар Тоҷикистон беш аз 10,000 паноҳандаи афғонистонӣ ба сар мебаранд. аксари онҳо то ба сари қудрат омадани Толибон ба Тоҷикистон омаданд. паноҳандагон мегӯянд барои ҳамешагӣ ба Тоҷикистон наомаданд ва талош мекунанд ба Канада ё кишварҳои дигари аврупоӣ раванд. дар як соли охир наздик ба 4000 паноҳандаи афғонистонӣ ба кишварҳои сеюм рафтанд. моҳҳои охир хабари ихроҷи афғонҳо аз Тоҷикистон расонаӣ шуд. комиссарияти олии созмони милал дар умури гурезагон аз ихроҷи паноҳҷӯёни афғонистонӣ ба кишварашон нигаронӣ карда аз давлати Тоҷикистон хост ба ин кор поён диҳад. мақомот расман дар ин бора чизе нагуфтаанд. маркази барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе хабар дод ки шуруъ аз имрӯз 14 октябр як қисмати шаҳри Душанбе аз ҷумла ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо оби гарми қубурӣ таъмин мегардад. мақомот гуфтанд давоми як ҳафтаи оянда 4 ноҳияи Душанбе пурра бо оби гарм таъмин хоҳад шуд ва барои ин шоҳқуброҳои марказҳои гармии барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе аллакай бо об пур карда шудааст. дар Душанбе маъмулан мавсими гармидиҳӣ миёнаҳои моҳи октябр шурӯъ шуда то охири моҳи март идома мекунад. ба кор шурӯъ кардани бухорӣ ё батареяҳои гармидиҳӣ дар пойтахт дар ҳолест ки сокинон дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон аз ҷорӣ шудани лимит ё маҳдудиятҳои барқ ба хонаҳояшон дар чанд ҳафтаи охир шикоят мекунанд. масъулони ширкати барқи тоҷик тасдиқ карданд ки дар кишвар маҳдудияти нерӯи барқ ҷорӣ шудааст, вале онро на хости худашон балки зарурат донистанд. Фатҳиддин Ҳакимов зодаи истарафшани Тоҷикистон дар Русия карьера сохта миёни рӯстаборҳо машҳур шудааст. ӯ барандаи X-Factor Беларусия берун аз Русия барномаҳои ҳунарӣ низ анҷом медиҳад ва маҳбубияташ бештар мешавад. суҳбати ин ҳунарманди ҷавони тоҷикро ки дар шаҳри Москав анҷом шудааст тақдиматон мекунем. Ты меня не лечи, не лечи, уходи, забирай ключи, и над нами упал небосвод. Это все не любовь, не любовь. Ман Фахриддин Ҳакимов мебошам, зодаи шаҳри Истарафшан. Россия сафар кардам, хати падару модарам. дар шаҳри Москов зиндагӣ мекунам, истиқомат мекунам. Ман гӯштингир будам, фақат ба варзиш машғул будам. ҳозир қати продюсерои Беларусия ман контракт дорам, 2-солина контракт. сафар мекунем онҷо ва баромади худро барои онҳо пешниҳод мекунем. I found the love for me, darling, just dive right in, full of my lead. I found you, girl, beautiful and sweet. I never knew your voice
know there's someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Он одамое ки ба ман менависанд дар Instagram ё Facebook ё ки TikTok, прямо аудитория ҳар хеланд. 50 сола одамоям менависанд, 20 сола одамоям менависанд. Барои ҳамин аудиторияам мақсад ин хеле калон айда. چیزی که تو میخوای صاحب گردی اون چیز فقط مشکلی دارد. تنها با مشکلی تو به زینه‌های بلند میبری. در یک فستیوالی که بین المللی بود 2-3 هزار نفر در آنجا тамошо дошта будам. Ман суруди беҳтарини тоҷиконро чаки чаки борони баҳор ширин аст дар пешкаши онҳо намудам ва тоҷикистонро муаррифӣ намудам дар он ҷо. Чаки чаки борони баҳор ширин аст, дар ёд дорам туро, шуд бедор дар дил ғами деринам, از نازی لالزان. نای نا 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 نا، نای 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 نای، به دلم خنجر زدن بر سینم، جدا کردن ما را. پشت در دفتر رادیوی آزادی در شهر بیشکک قرقیزستان گردی‌همایی برگزار شد. اعتراضگران بستن این رسانه را طلب دارند. گردی‌همآمدگان میگویند که این رسانه از خارج سرمایه‌گذاری می‌شود و به همین دلیل باید بسته شود. تجمعگران در دست شعارهای ضد رادیوی آزادی داشتند. سخنگوی گردی‌همایی که خود را ایلمبک اسرائیلوف نامید در صحبت با خبرنگاران گفت در قرقیزستان باید تنها رسانه‌های دولتی و یا رسانه‌ها با سراغ کگ کار کنند. اینچنین شرکت‌داران گردی‌همایی ضد رسانه‌های دیگر قرقیزستان از جمله клуб ва кактус медиа шиор доданд. Ширкатдорон талаб карданд ки қонун дар бораи агентҳои хориҷӣ қабул шавад. Кормандони полис гирдиҳамоиро назорат карданд. бахши якрӯзи таърих тақдимотон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 14 октябрро фаро мегирад. 14 октябри соли 1924 дар ҳайати Узбекистон ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Тоҷикистон таъсис шуд. Ин қарор баъди тақсими ҳудудии ҷумҳурии мухтори Туркистон ва ҷумҳурии шӯравии социалистии Бухоро ба 3 ҷумҳурии шӯравӣ Туркманистон, Узбекистон ва Қазоқистон қабул шуд. аҳолии ҷумҳури он замон 800 000 нафар буд. соли 1929 Тоҷикистон аз мухторияти Узбекистон баромада ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон шуд. 14 октябри соли 2009 президенти Тоҷикистон дар як амри бесобиқааш воридоти чароғҳои тасфанда ва фурӯши онҳоро мамнӯъ эълон кард. ҳадаф ба чароғҳои каммасраф гузаштани хонаводаҳо дар кишвар буд ки ба қавли мақомоти тоҷик барои сабук кардани буҳрони энержии кишвар муҳим буд. 14 октябри соли 1929 зодрӯзи Лола Исмоилова, яке аз аввалин занҳои донишманди тоҷик, профессор ва доктори илмҳои биология аст ки ба илова ба ҳайси яке аз бонувони зеботарини иттиҳоди шӯравӣ аксашро соли 1949 дар муқоваи маҷаллаи шӯравии Аганёк нашр карданд. муҳаққиқ Қурбони Аламшо менависад, ин духтари собиқ котиби дуюми ҳизби коммунисти Тоҷикистон Иброҳим Исмоиловро шоир Абдулқосим Лоҳутӣ ном гузоштааст. баъди ҳабсу қатли падар дар давраи саркӯбҳои сталинӣ модар ба зиндон рафту Лолаву додараш Иброҳим ба ятимхонаҳои гуногуни Қазоқистон бурда мешаванд ва танҳо баъди озодии модар аз ҳабс кӯдакон наҷот ёфта ба ватан бармегарданд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, шумо барномаи навиди бомдодиро тамошо кардед. то суҳбати дигар, хайр, худо нигаҳдор.